Алейкум мухлисои паблик чат, мухлисои IT, мухлисои ралик, брачка, ина марамад як фристайли нав барои чиса ошиқо, ғарибен, қарибен, фарқ надора барои ошиқияй. Ҳама каса суи IT мрекрза штаген бубушка, кеш, умед, аназ, ромид ҳама каса. Марамад ралик ҷон, як та ошиқи фристайл. Любой минус ҳама як фристайл барои бачаҳои ғариб, барои бачаҳои қариб. Барои ҳар деш. Салом касое даки ай ғам дардам қариб шид салом касое ки ғарибидан ба меҳнатам салом касое ки ошиқана ишқа дидан ҳами репи мо баҳри ошиқои тоҷикай ҳами репи мо бидон ки баҳри ҳар ошиқай гӯш карда бофаман ки иш фақат хотири сумай иш камиай дар тоҷикистон бидон ки гумай акай алек ошиқ шид марам нишидим ошиқ и пацанам ошиқ шид кашани шида кошид ҳар як кас ошиқ шид имрӯз мора ошиқиша мо дидем бародар дактори кириша яруша лавиш газидагияй лавиш помада қадияй дидем гандагияй репи мо мерава саримаке бяқадияй неки репи мо бидон ки хотири ғарибияй ғарибое ки ошиқана охи месузан ғарибое ки шаб рӯза мегзарорам марӯза неки хато мешава бидон ки фристайлай ма мехоним дар намиҷа имсол рали дастайлай мерава мегирем имсол бошо ҷои зара репи мо медонӣ мешкана ҳар шери нара месӯзона дилна шикоф мекуна ту бовар кун дар ҳами репи мо намешай ту довар кун гапи мо мерава овозо мо мегира неки репи мо бидон мекуна тура ҷазира намихела гапу чап ама ай рӯи миллионай мехонам дар намиҷа ма ишорам ама пионай Enjoy, мехонем дай тимем хиёл мекунем дуни режа шиштаги рафтестем соат яки шавай ҳамиҷада ҳама бародаракои навай рӯзи бистум консерта ҳамиҷада бо кеш гуфт ма мехонам ҳамига пакадомеш иҷа руфт рӯзи бистум биёям бистуми январ ма мехонам биё акай абдулло анвар иштияк мешава гапу чапи мо тенҷ мерава дар ҳамиҷа кисада надорем менҷ ки бихарем ташкилира бигзаронем да айтим неки мо фахр мекунем и қаблат ҳастай қадим демонаибад мегзара дар дастам сигаретай мехонам дар ҳамиҷа хотири ҳама репа ки гӯш кунда бародар акай алейкум ма мехонам неки тира янга кадак фревд беда гуфта сухти дили дарида духти чито мекунӣ охи ту уқа гапш гуфти неки барнагаш хато кардӣ ошиқиш тишидӣ чито мекунӣ аишқи ғам дарда фақат дидӣ караборо када корабо бозӣ када мехонем ҳар як мухлиса мо розӣ када ҳами гапу чапа мебирорем ба боло ҳурмати мо мухлисо да фак да бала боло ки ҷоем чӣ ба 2017 шид ай мо ба ҷоем не ҳамихе мерава умеду фарангист машук хонум охи ягон чиша накунам ҳис акай уметунам ки дар бораи ярусат тераписа намекна ҳатто ба лексусат иштиягай мехонада намиҷа иштиягай мебардорем дастора ҳама бо ба қарсакай мехонам да намиҷа бидон ҳаман иштиягай дар девол ҳама иҷода чотакандагияй ремонти айтим лекс бидон ба наздикияй ромизу меҳрона бугу брат да камера ма мехонам бародар ма мекунам памехам ромизу меҳрона акай ромизм медонӣ ки ҳамихе ма сағирай бетамизм мехонам любой гапа да бораи меҳронат мехонам ҳами рали ки додар ҷонат ҳистоята нақл мекна дар бите сигарета неки дар любой ҷо меҳрона да бимони репа Гавнес, гавнес, братка. И ралик бы чисто бахдо фристайл, ҳама хай хидиш хид кард ки фристайл. Ништяк студия айтим, наиҷа бародарои иба энсиба директори айтим бобошка яда гап дора. Умедак нами Алексус Ахмад Ромиз хай янас. Я вожгам Кеш габза. Комментария мекна YouTube да. Мақсад ҳар гап меганм мисол намия видео кардем припевирам ати ҷоида хондем бисёр ахватой безерум кадан
бародар, та хӯрад монак мақсад. Та ҳамин мақсад одаме ки ту морам мусулмонем алҳамдулилла, тура мусулмон я бача нахоҳ хӯрад мон бикунӣ. Морам тоҷикем, тоҷик. ҳамин қабул меҳнат мекунем. О мо бари мақсад мекунем ки тоҷик ҳаҷ ҷуда бишносам. Та хӯрад нак мора навард дастгирӣ ки мо айта хирсан бошем бародар. Та хӯрад монак Отра 100% медам ки ты чи ты просто уважение. Гап дори биёй пеш гап зад тамом. Рали букуш. Рали гап букуше. Просто марам бародарам ҳамаи бародараи мо ғарибдан. Во меҳнат мекунам, мо уважаатшо мекунем. Мора 90% мухлисонаи ғарибиам. Просто ки бародар, просто ҳама уважение хичан додана. Кадоме ки мухлисои мо уважение ҳама каса зинда бошен. Неми активрек мазаем. Бобошка, ягон сухан дори. Ҳама шагай, мухлисои ати мухлисо бобошка зинда бошен. Рали. Давай, кадоси. Иштиёк тамом.